Ассалому алейкум, дӯстони азиз. Ман Ашура Ваҷонон Шараливна аз соли 2018 бо блогерӣ машғул ҳастам. Охирон вақтҳо аз тарафи ҳамдиёрони мо бисёр шикоят шуда истоданд, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ наворҳои паҳн шуда истоданд, ки бисёри баъзан блогерҳои мо бо либосҳои бараҳна, яъне ки ба миллати тоҷики мо бегона навор паҳн карда истоданд. Ғайр аз ин бо як гала калимаҳои қабеҳ, калимаҳои ноҷое, ки шабакаҳои иҷтимоӣ моро пур карда истоданд. Ман ҳамчун блогер ин дархости ҳамдиёронамонро дастгирӣ намуда ваъда мекунам, ки бо либосҳои урён, яъне ки ба миллати мо бегона ва суханҳои ноҷой дигар наворҳо нашр намекунам.